ассалому алайкум дӯстону подписчикони гиромӣ. Бисёр суолҳо шуданд, ки дар бораи кор гап занед. Шабакаи мо танҳо дар бораи кор аст, фаъолияти кор дар Аврупо. Бисёр суолҳо шуд, ки дар бораи кор дар Болгария гап занед. Барои он ки камакак мушкилтар шудагиай барои кор дар Англия омадан, Великобритания барои ҳамон бачаҳо бисёртар ҳозир талабгори Болгария. Болгария бачаҳо яке аз давлатҳои Аврупо ба ҳисоб меравад, ки дар он ҷо маош кам аст, яъне аз $600 то $800 дар як моҳ маош метиҳад, маоши миёнаш. хуб, дар он ҷо бисёр дӯстони мо фаъолият мекунанд, кор мекунанд. ба мо хабари аниқ гуфтанд, ки дар ин ҷо кор ҳаст, кор яъне кори саҳро. ҳама медонад, ки кори саҳро чӣ гуна аст. кори саҳро аст дар ин ҷо. баъд аз дар ин ҷо фаъолияти хуб нишон додани, фаъолияти меҳнатари хуб нишон додан, шуморо ҳуҷҷат мекунанд ба дигар тарафҳои Европа, яъне ба Великобритания шуморо равон мекунанд, агар шумо ҳақиқатан коргари хуб бошед. хуб дӯстон, чӣ гуна рафтан ба Болгария хеле оддӣ ҳаст. дар ватсапҳои Болгария менависед. агар надошта бошед, дар комментарий нависед, мо ватсапҳошо мепартем барои шумо. менависед, танҳо ждат мекунед. дарҳол шуморо ҷавоб наметиҳанд. дуруст фаҳмед, дуруст бо диққат видеоро гӯш кунед. дарҳол шуморо ҷавоб наметиҳанд. мумкин ки 1 маҳ, мумкин ки 4 маҳ, мумкин ки 6 маҳ, баъзе одаморо дер ҷавоб додиган. баъди ҷавоб додани ватсапаш шуморо тариқи файл PDF, тариқи пурсиш ба дигар воситаҳо шуморо мефаҳмонанд. PDF сканер мекунед, гирифта имзо карда равон мекунед. ҳамаш ройгон аст, бепул аст. ба фиреб нағалтетуну кадом пул натиҳед, ки дад нахӯред. хуб, баъд аз шумо бо бо тамос баромаданатон ҳам чиз мефаҳмонанд, визаро тоғрӣ мекунанд, меравед ба Великобритания. агар ягон саволи нофаҳмон шуд дӯстон, ҳатман нависед дар комментариҳо, мо ба шумо ҷавоб мегӯем ё ин ки ҷавоби видеоӣ мекунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.